дигар дарсо такрор намешавад, дигар рӯзо павтор намешавад. Намерем сӯи мактаб баъд занги охарин, и занги лаънати мо занг намезанад. Дигар дарсо такрор намешавад, дигар рӯзо павтор намешавад. Намерем сӯи мактаб баъд занги охарин, и занги лаънати мо занг намезанад. бен назад занги охирон ки мерем мо, ҷудо мешем ай досту ҳамсинфо. 11 сол якҷо имрӯз мешем ҷудо, майли хе мактаб бераи мо. Мактаб набошад дарсош аст пеши рум, ҳар як хотирот ӯ рӯзо мешавад гум. Чӣ ба ӯ гапо зеб натушад пеши рум, намера ёд дигар ӯ хотирот. Хотирот ёдам мерасад, лек ӯ рӯзо намерасад. Алвидо ка мерасад, ки занги лаънати асабумда мерасад. Хотирот ёдам мерасад, лек ӯ рӯзо намерасад. Алвидо ка мерасад, ки занги лаънати асабумда мерасад. Гав дарсо такрор намешавад, дигар рӯзо павтор намешавад. Намерем сӯи мактаб баъд занги охарин, занги лаънати мо занг намезанад. Ҳама мегуфтанд занги охир қине, хотираи мактаб бинед ка холие, и занги мо пурраи ҷудогие. Атингеб ман занги охирина, ҷудо шидан қине, сана уҷтамияй. баъди хати мактаб дидори муқине, соли охирине, дили ма ғамгине. ишқи кӯдаким қай мақсаза камияй. хотирот ёдам мерасад, лек ӯ рӯзо намерасад. алвидо ка мерасад, ки занги лаънати асабумда мерасад. ҷудо шида қине, сана уҷтамияй. баъди хати мактаб дидори муқине, соли охирине, дили ма ғамгине. ишқи кӯдаким қай мақсаза камияй. дигар дарсо такрор намешавад, дигар рӯзҳо павтор намешавад. намерем сӯи мактаб баъд занги охарин, и занги лаънати мо занг намезанад. Гав дарсо такрор намешавад, дигар рӯзҳо павтор намешавад. намерем сӯи мактаб баъд занги охарин, занги лаънати мо занг намезанад. ассалому алайкум бонувони зебову бисёр ҳамгиромӣ. рӯзи ҳар яки шумо ба хайру шодӣ бошаду ва рӯзгоратон пур аз неъмат. бонувони азизу меҳрубон, ҳар яке мо аз сифати аълои косметикаи кореягӣ шиносу бохабар шудем ва имрӯз яке аз ширкати атомии косметикаи Корея дари худро барои мо занҳои хонашин боз намуд. бонувони азиз, шуморо ба компания атомӣ ки худ кору фаъолият карда соҳиби маошҳои хуб гашта ба кор даъват мекунам. дар ширкати мо зиёда аз 4-5 ҳазор занҳои тоҷику ӯзбек аъзо шуда кору фаъолият доранд, аз он ҷумла мардҳоям. бонувони азиз, бетараф набошед, қадами аввалинҳо аввалин аст. компания атомӣ кору фаъолияти худро аз 2009 сол сар кард ва бо маҳсулотҳои бо сифати аълои худ машҳур гашт.